Assalomu alaykum barodari aziz, assalomu alaykum ба кулли марди муслим. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам чӣ қадар метавонед видео дастрочни ҳастай ҳамин видеоро падалитса муне ва лайк муне ва сухонотон оиди ҳамин видео гап занен. Бародари азиз, бародаре ки дар бари ман мебинем, бародармон имрӯз фарзанд ша мақсад таваллуд шида, аммо аз дунё мақсад рафт. Бародар фарзанд аз даст дост. ба он хотир бародари азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам чӣ қадари ҳаст, хос ба хотири Аллоҳ бародаро номрои бародар ҳамҷа ҳастай, мақсад ба ҳам номро карта аст пайваст аст. Байнам номрош ҳамҷа мемонам, мақсад Сбербанк месам, номрои бародарро менависам. Ана чӣ мебурад ак Сбербанк бародарҷон? Неъматулло Миралиевич. Неъматулло Миралиевич бародарҷонон меброя. Хос ба хотири Аллоҳ бародари чӣ қадаре метавонед кӯмак нен. Ана ҳами багем додараке ки аз дунё гузашта дар ҳамин шаҳри Москва мақсад гуруш мекунад. Дар ҳамин ҷа мақсад чӣ мегӯяд, ана барои гуру чӯ карданаш сум дар кор, як ками сум дар кора. Хос ба хотири Аллоҳ бародаро бо мегӯям то ки чӣ қадаре ки метавонен мақсад кӯмакотона бирасонед. Бародарҷо ягон сухан гуфтани ҳасти худо? Ман мегӯям ки кадоме ки хайр мекунад худо якша сатя сатша ҳазор тия чанд ҳамон қадаре кунем ки бародаро ки ҳамин фарзанд ман ба хок миспорам барои ҳамон манзилгоҳаш ва инҷа бародаро айшолкува хай номшон намегирам, худшон медонанд, ёрдам кардам ва ҳамагӣ ҳамин пули тобутша додем, гуробша додем. Агар ки дастгирӣ карда битонем бародаро кӯмак кунем фарзанди мара мисол ҳақтон дуои хайр кунем. Бале бародаро, ба хотири Аллоҳ бародаро ин мақсад модарам ба операция хал гирифтагӣ ба мақсад вазбин хубай бо барои сум дар корай. Ба хотири Аллоҳ чӣ қадаре метавонед кӯмак кунед ба ҳам видеоро падилитса кунед ки то бародарои хайрхоҳ бибинанд. Хоҳ 1 рубле, хоҳ 100 рубле, хоҳ 1000 рубле аст ки мақсад хайрии худшонро бигзаронанд. Ба ҳам хотири бародари азиз, ин морга уже диюм бора уже як 3 ё 4 рӯз пеш як бародаре ки аз дунё гузашта барои кардем, ҳамон морга шаҳри Москва, Люберси, Октябрьский полия, ҳамон морга бародари азиз, уже як гафта диюм бора ҷо местем. ба ҳам хотири бародари ба хотири Аллоҳ бо мегӯям чӣ қадаре метавонед видеоро падалитса кунед ва кӯмакотонро бирасонед. Худованд хайротонро қабул гардонад. Худованд шуморо мисли мо ба ӯ хонаи Каъба насиб гардонад. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Худованд ёру мададгоротон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.